мавзуна чориева мушзани маъруфи тоҷик ба хабарнигори радиои озодӣ гуфтааст 8 нафар ё ширкате ки ба ӯ қабл аз бозиҳои олимпии лондон дар соли 2012 ваъдаи мукофот ё кӯмак карда буданд ба ваъдаашон вафо накарданд. Бо гузашти 3 сол аз ин олимпиада мавзунаро ки ягона варзишгари медал ба дастовардаи тоҷик будааст, ҳеҷ нафаре аз сарпарастонаш ҳатто хабар нагирифтанд. Аз сарпарастони бузурге ки бо ӯ шартнома доштанд, Талко ва Орионбонк ном бурда шуданд. Ин ду ширкати бузургам ки яке аз мошин ва дигаре маблағи пулӣ ваъда карда буданд, пас аз бозиҳои олимпӣ ваъдаҳояшонро фаромӯш карданд. баъди бозгашти мавзуна аз олимпиадаи лондон мақомот эълон карда буданд ки раис ҷумҳур ӯро бо ордени шараф ва 200 000 сомонӣ ҷоизаи президентӣ сарфароз гардонда, раисони вилоятҳои Хатлону Суғд ва бархе аз соҳибкорон ба мавзуна ҷоизаи пулӣ доданд ва барои дастовардҳои бузургаш шаҳрдории Душанбе низ мансили сеутоқа тақдим карда, шаҳрдории Кӯло барои зодаи ин шаҳр Мавзуна Чориева як манзили панҷҳуҷрагӣ додааст. Аммо худи Мавзуна ба Озодӣ гуфтааст: вақте маро дар маршрутка мебинанд, бисёриҳо мегӯянд ки миллионер ҳастам ва чаро мошин надорам. Фикр мекунанд ба ман мошин ваъда доданду онро ман гирифтаам. Ё вақте ба хонаи ман омада аз ман баъзе чизҳоро талаб мекунанд, надорам гӯям, бовар намекунанд. Зиндагиамро дида баъд ҳайрон мешаванд. Танҳо тарафе ки бидуни ҳеҷ ваъдае ба Мавзуна хонаи дуҳуҷрагие дар шаҳри Душанбе тақдим кардааст, ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон буд ки баъдан ин тӯҳфаи ҳинит фишорҳоеро болои Мавзуна оварда буд. Он замон танҳо Мавзуна Чориева, балки Расул Боқиев ҳам аз тарафи ҳинит бо мошини Тойота Кемри ва ҳамаи иштироккунандагони Олимпиадаи Лондон бо мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонида шуда буданд. пес аз олимпиада ҳама метавонист ба мо ваъда дода, Орионбанк, Талко, дигар чизо ваъда доданд ки ба шумо мошин метиҳем, ба шумо сум метиҳем, бисёр чизо ваъда карданд, валекин имрӯз ин чизо нашуд. рости гап, вақте ки ман аз олимпиада омадам, мегуфтанд Орионбанк Lexus мета, ҳар рӯз да газета мебаромаданд. Талко бо мо контракт бастид барои ҷоизадор шудани бозии осиёгиву ҷаҳониву олимпиадагӣ бояд ба мо мукофот медоданд, валекин ин чизо нашуд. ҳама фаромӯш кард барои варзишкар. барои ям машқ кардан бояд мо бидонем фармакологияи худро, витаминизатсияи худро. барои як дору харидан ҳаст духтурое ки аз 1000 сомон зиёдтар як доруро тура мефармонад. агар мо натавонем аз ягон ҷо даход оварда, аз ягон ҷо ойле гирифта, мо наметавонем ин чизро харида. бисёр вақтҳо мешавад дани дари ман мардум мебияд, аз ман бисёр чиз талаб мекунад, ман ин чизро дода наметавонам. аз ҳамада сахттарин барои ман мерасад ки он кас бовар намекунад ки ман дар он сатҳ зиндагӣ мекунам. имрӯз ки бор мекунед, агар уқа мардум мехоҳад фаҳмидани миллиардери маро, сумдори маро, як бор мехостам ман ҳама вақт дари хонаи ман ӯй аст, биёян як бор қатима зиндагӣ кунанд, сатҳи зиндагии варзишгароро бинанд. чихел ман аслан гуфта наметавонам. ман дар варзишгар як чиз аст: боварӣ дар худ, аслан боварӣ дар худои худ ва боварӣ дар худаш ва боварӣ дар он машқе ки мекунад, он рӯзе ки азобе мекашад, дар ӯ доштанаш. ман ин чизро мебинам, валекин ин саломатӣ аст. ман дар ҳеҷ кас ягон чиз ваъдае дода наметавонам, барое ки ин чизро Аллоҳ худаш медонад ки дар вақти бокс ман бо чӣ худо нишонад, мумкин травма бардорам, мумкин набардорам.